چخه شدیسته همه کسا بخونه خطیم Da taj khuna diga manestum da taj khuna da yodet boru diga na komana mi ovim mara da taj khuna diga manestum da taj khuna da yodet boru diga na komana mi ovim mara da taj khuna Da yodet hast momeshtin da taj terezat ba fikr me gufti Бо ҳамни придурок омад гитара да дастам нағзм меди дучендагу надоистоиста хуарат мара гуфти аз на Да ёдат ҳаст якин бор гап заде май пеши да пеши як ду омада наздиктар биши гуфти сарости май мара да ёдам монда ҳамаи гапо то охирон нигоҳ да Да ёдат ҳаст якин бор даро уши гарм Да ёдам ҳаст якин буса то хурд сарм суҳбат да телефон ай шав то саҳарра бераҳмона ту бурдаи дили мара рӯзое ки будем якҷоя мисли муҷиза зихмешидем вақти мегуфтанд дунёра ду рӯза ишқи мо мегузара асрои асра намеша тамом ҳамаи ишқ бида назармон Да тай хона дига манестам да тай хона да ёдат бору дига накомана меовим мара да тай хона дига манестам да тай хона да ёдат бору дига накомана меовим мара да тай хона Ним соат монда бы то сар шави баҳора ишқи нотакрора фасли бебаҳора сабати гил да дасту мазоҳ карда ошиқора мерам пеши хонат ҳуи ки дарора парида мерам ки як бор бинам ҷона раҳ да дидамат бо ёри дига нигоҳ кардам сабати гил ма хандида нигоҳ кида чашмом хушрӯ нигаҳ ки мара охирон боре ки истодум да бар дига намебинӣ дод наза нагу нара ҷамкай замин кавалер ташмара осмони соф дига наметова да назарам нонта мегирану оу мешава ҷигарам мегуфтум фариштаҳо да тори сар ки ненишқи мара музика мусиқӣ гирия ки гитара Da taj khona diga manestum da taj khona da yodet borur diga nakomana mi ovim mara da taj khona diga manestum da taj khona diga manestum da taj khona diga manestum da taj khona Da taj khona diga manestum da taj khona da yodet borur diga nakomana mi ovim mara da taj khona diga manestum da taj khona da yodet borur diga nakomana mi ovim mara da taj khona